Ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводорои канал. Имрӯз 12 октябри 2022 чоршанбе бозори якум участка. Шахсиятҳое ки надонанд ки чоршанбе бозори якум участка дар куҷо аст, ноҳияи Мастчоҳ, ҷамоати Мастчоҳ, колхози Ҳоҷи Амиров. Рубли русӣ баробар аст ба 163 сомонӣ. Навор мегирем. Видео маъқул шавад агар ҳатман ба канал обуна. Ин велосипедҳо ассалому алайкум чанд сом бидиҳам? 700 то 1,5 ҳазор велосипедҳо будааст. Мана метавонед занг занеду харидорӣ кунед. Велосипедҳои ки нағз. Инҷа велосипед бозор ҳам шуда дар қабати бозори молбозор. 1850 қачи сафеди ки 1850 кард. غناجی چند شد بابا؟ چندش کرد بازار؟ 6000. نه غناجی بازار 6000 کرد. قصره بغوزه چیزه؟ قصر غناجی قصر 6000 کرد. بازار 6000 کرد است. ارزشش با خاص صاحبش باز نکنه. غناجین 2,5 هزار سومون کرد است بازار. این نمودش از آخر میشه. رقم تلفن چند کو؟ 392806. 392806. میتونه زنگ زده خریداری کنه. یعنی غناجین بازار 3600 کرد است. من 3600 سومانی. این نمودش از آخر میشه. 3600. و مصطفی چطوره؟ تینجه خوبه؟ یعنی بخچر بازار 45 کرد است. 4500 سومانی. نمودش از آخر میشه. یعنی با قچر بازار 3900 سومون ارزش کرد شده است. نمودش از آخر میشه. 3900 کرد. حتما به канали молбозори Мастчоҳ 4 تا 1 подписаться кунед дӯсто. Канала нав кушодагем танҳо барои молбозор. Ин нав ин канал фақат ҳамхе молҳоро съёмка мекунем вай мекунем. Ани бо қачир бозор 53 кар аст. 5300. Ин намудаш аз оқибаш. Обычно говор аз оқибаш мегиранд ки мақсад шуво нашувош оқибаш маълум мешавад. Ин зард чанд гуфтӣ? 37 кара. Ин ғуноҷӣ 3700 сомон. Ваяш чӣ? 4000 сомон инаш. Ин ғуноҷин дигари 4000 сомон. Яъне бухачоро ҳарчанд дар якдигар 10800 кард шуда бозор. Намутош аз оқибошона 10800. Ин аз рӯёшон. Ани боқи калон 16 гуфтада соҳибаш. Агар харидоро бошанд рақамҳои телефон 92 834 3105 метавонед занг зада харидорӣ кунед. Мешавад. Ваяш чанд? 83 кард аст ин боқачир бозор. Ин боқачир бозор 83 кард аст арзишаш. Чанд сам дошт ко? 63 меш кард кило барка 63. Боқи калон буд. Не бардорам на. 61 63 забояш мекунад. Ани бухор бозор 17.5 савдо кард. 17500 сомонӣ. Ани бухачир бозор соҳибаш 11.5 чам карсада бо бозор. Сензаи 600 надосуда соҳибаш. 13600 надосуда. Ани бухор бозор 10800 караст. 10800 сом. Инаш чи? Инаш 74. 74. Инаш 74 карса бозор мана. 7400. Чте? Сементал чанд кара бозор? Ин 11 11400. 11400 савдо шудааст ин буқаша. 11400. Иниш чи? 900. 900. 9100 сомонӣ. Ки? Ина 67 ин буқаша бозор 67 дорад. Ани гов бозор 64 кард. 6400 сомон. 6400. Бо савдо мекунад. О. Тарсон дайда бозор. Ғуноҷин бозор 37.5 кард. 3700 сомонӣ. Намудаш аз 3700 сомон. Чандаш кардан ко? Инам 3700, инам мода. 3700. Арзиш 3700 кардан. Андар як дигар. Нархаш накардан олия. Ча базебаю? Бухачи базеб нарх накарсодия. Ани ғноҷин бозор 27 карса надосад асеба ғноҷин чи майда. 2700 аш карса ғноҷин майда. Ана ғуноҷинчи 6 моҳаро 2100 карсада бозор. 2100 сомонӣ. 2100 сомонӣ. 4700 сомонӣ карсада. Буқашир 4700 карсада. Ин намунаш аз 4700 сомон. Ани ғуноҷин бозор буқашир бозор 53 карса арзиша бо хай соҳибаш бо савдо мекунад. Намудаш аз оқибаш 5300 сомонӣ. Ани ғуноҷини қисир буда 10000 карас бозор. 10000 сомонӣ. Ранги боқай неки. Намудаш аз охир. 10000. Сыр. Гови очибачир бозор 81 карас. Бачаш на. Шам пасон ширмаст. Қачи базе бозор 5000 сомон карас. Бозор 5000 сомон карас. Бухор бозор 65 карас. Ой, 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 ой. 65. Зиндиятум шидяно. Зиндиятум шидяно. Бозор 6500 карас. این چپل کردنش 8,500 کرد. همینه. 6500 карас бозор. این نمونه‌اش از آخر باشه. 6500 سومان. پیش نه. هفت هزار و دوصد. اکو 7200 карас. Миёнам қариб кушода шуд. 7200. 7200 карас. Ани муқачир бозор 66 карас. Харидоро мегӯ ҷазман 7000 медодаст. Мана. Ҷумла садоқӣ мешавад. Ани ғунҷин 9,500 карас бозор. Буғуза чиза? 1,5 моҳ шуда боқӣ гирифта мешавад. Мана. Намудаш аз оқӣ мешавад. 9,500 карас бозор. Чанд 92 мани бо қачир бозор 92 карас. 9200 сомон. Мана. Ин намудаш аз оқӣ бошад. Доставка ва рақам телефон гӯянда бошад. 720 16 15 метавонед занг зада харидорӣ кунед. WhatsApp дорад, а? WhatsApp дорад, занг зада харидорӣ кунед. Ин говаи калон калон ба фикрам соҳибаш нест, ба фикрам 15,000 бошанд дар кор. Инаш ғуноҷин будааст вообще. Инаш ғуноҷин будааст. Ани бухачи базе 3600 савдо шудааст. Ана. 5 моҳа? 5 моҳа. Ду та буқичаи сиёҳ ҳар души андарагар 4,5 карсолян бо надоса дастаи ман. Намудаш аз оқӣ бошад. Инаш чи сафед? 6100 савдо шуда. 6100 савдо шуда. Сафед. Нигоҳ очи бача. Гови очибачир бозор 8,5 карас. Бачаш мода 6 литр шир доштааст. Гова Зарафшон. Ани мегуфтем кунӣ 200 кам 10,000. 5800. 5800 сомон очибача. Ич шир дошта? 4 литр шир. 5800. Вияш 10000 савдош. 10000. 10000 савдош савай ғноҷин. 6 моҳ буғуз буд. Гӯи очи бача 200 кам 9000 касад. Бачаш мода. Гов чанд кара оҷи бозор? Чандаш кара бозор? 200 кам 13. Чӣ шир дора? Адад зиёд аст, 200 кам 13. 10 литр зиёд шир дошта. Инам ки сеюмгу солаш бошиде. Инамдаш аз охираш. Рақам телефон чанд? 747 0063. WhatsApp дорад, а? Ҳам хел метавонед занг занед харидори наими рақами гуфтагӣ гови очи бача. Бачаш модай нара? Бачаш на. 200 кам 13. Ини гови очи бача 7000 сомон сар аст. Бачаш бибинам чанд. Бачаш мода 7000 сомониш кард. Шираш маълум нест, бибин ки фақат бачаш хурда гаста ширмаст. 7000 сомониш кард. Мана гови писир будааст, 4та кардагӣ 7000-аш кард буда. 7-8 ҳам хеле нархаш кардагӣ будааст. 4 литр шир доштааст. Мана Қушқори бозор 100 кам 3000 савдо шуда. 100 кам 3000. Абдуғур тинҷе, ҳамин 100 кам 3000 савдо шуда. Ана ана намебине. 2900 100 кам 3000 дия. Инаш 17 гуфте 1700 дия инаш. Инаш 2000 караконش 23 17. Инаш 17, инаш 23. Ман ту Қушқорчор бозор 1.5 кард. 3000 бара. Буз гӯя съёмкаш. Мани бузи бозор 2.5 кард. Таваккал. 2.5-аш кард дар бозор доста ман. Бузи фарве буда инак. Мани Қушқор бозор 2050 кард аст. 2050. Баром модая нако. Чанд чу кара бозор? Туғлиёр бозор 700 кардааст. 1700, 1400, 1200 сомон савдо шуд. Зури зур аст. Ин чанд шидага? 1800. 1800 кард. Чанд савдо шудаку? Чанд шудан ино? 93? 93. Яш чӣ? 1400. Пешангӣ бурафтагиш 1400. Бухачи чанд шуд? Сине кара бозор. Мана. Бозор сине караст. Вай мода, а? Увияш. Вай чанд кара? 200 кара. 200 кара ина. 2100 сомон. Рақамо? Рақам 942 06 60. 942 06 60 метавонед занг зада харидорӣ кунед. Ҳозир чанд сам дошт? 37 гашт. 3700 гашта. Ин буд дӯстон андаке барои шумо навор гирифтам аз нарху навоҳои бозор. Видео маъқул шуда ҳатман ба канал обуна шавед. Алалхусус ба канали молбозори Мастчоҳ 4-1 низ обуна шавед. Ӯрам канали мо аз ӯро пешбарӣ мекунем дӯстон. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.